Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматон да ҳурмат, раҳмат бошен. ҳама вақт сарбаланди хонаобод. рости як-ду рӯз пеш видео кардем, дар саволҳое ки менавистен ҷавоб гардондем ва бугем видеорам просмотри хуб гирифт, дастгириам аз тарафи шумо беҳтарин буд. вале саволҳо беҳад зиёд шид ки агар ҳар як тайвая мақсад дар видео ҷавоб шавад, бигем мумкин видео 1 ё 2 соат шава. дар ин видео тасмим гирифтем як 6 да то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем шумо дар маълумот расонем ва комментариҳое ки менависед иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки дар ҳамон комментария ҷавоб шавад расонем, барое ки видеорам дароз накунем. мегем ва чун ҳама вақта номерҳоро барои билет мемонум, метонед ба дили пур телефон кунед, ай ки ҷое ба ки ҷое боша пурсен, авиакассаомон ҷавоб метиҳад ва билетгирам ки боше ба дили пур метонед билетотонро бигирем. хоб мехонем комментариҳоро ва агар як дақиқа стоп кунед, подписатсия ва лайка биҷиқе, муда дастгирӣ беҳад хуб мешавад. бигем хоб салому алейкум, акай Абдулла ака, мора ФМС бурд патенти Москва қати дар Московский област кор кардем, видварени кардам, 5000 штраф кардам. ака мо адвокат ёфтем, ҳал мешава гуфт. ва алейкум салом бародарҷон, дар ҳолате ки видварени карда бошанд ҳеҷ кор карда намеша, дар ҳамон муҳлате ки додагиам буроен уш хубтар меғалта ва то ка дар ҳолате ягон кор карда мешед ки штрафтон мекардан, дар муддати 10 рӯз шумо заявление менависед ки бесабаб мара штраф кардан гуфта, дар ин ҳолат штрафа аннулировать кардан мешид. ва дар як-ду масъалаи дигарам гуфтанем ки мақсад ҳастанд бародарҳое ки мода телефон мекунанд, ҳамаро дар назар надорем, баъзеҳоро мақсад нафарҳое ки бигем дар соҳаи паспорт кардан, дар соҳаи адвокат, юрист ё ки дигаву дигааш мебинанд ки мақсад намефаҳмем, мебинанд ки намедонем, айстодагии баъзеҳомон истифода бурда гуфтем ҳам гапҳо. баъзеҳоро мебинед дар соҳаи документ, дар соҳаи дигаву дигараш то 500-600 ҳазор рубла расход кардагиам, баъдан коршон буд шидагиам ва баъзеҳошонам бигем коршон буд шидаги нест, фуребшон кардагиам. дар ҳамин масъала ҳушёр бошем, ҳама тарафа хубтар мешавад. хоб ассалому алейкум, ака одами 18 дар надр омада бошад депорт мезананд. ва алейкум салом бародарҷон, не беташвиш, ба дили пур бигардем. ассалому алейкум бародар, то чанд моҳа билета бронировать кардан мумкин аст? айни замон то 12 моҳа баромадагӣ, вале ҳамаи авиакомпаниҳо, не баъзе авиакомпаниҳо ва ҳамаи авиакомпаниҳо бигем то 3 моҳа мондагӣ, вале нафарҳои билетгири 1-1.5 моҳ барвақти 1-1.5 моҳ пештар бигирен, басай фикр мекунам. ассалому алейкум, регистратсияи ман дар Ульяновск боша, дар Москва патент карда метонам? ва алейкум салом бародарҷон, Ульяновск ростӣ намедонам ки кадом город боша, ҳамин қадar гуфта метавонам ки агар Москва боша регистратсия дар Московский област патент карда метавонем, ки Московский област боша дар Москва патент карда метавонӣ, вале дигар шаҳр боша дар Москва карда наметавонем. регистратсия нав мекунем ва баъдан патента месупорем. акай Абдулло салому алейкум, ман патент супоридам, гирифтанда гуфтанд депорти ман чӣ хел Тоҷикистон равам, роҳша гап занед. бародарҷонам, бигем ҳамин рейсҳое ки мераванд бисёриҳошанд ки депортатсияанд, мақсад ай ҳама хубтараш варианти хуб билет гирифтанда аэропорт Жуковский мерен, барое ки аэропорт Жуковский проверка надора, бигем хато намекунем ва таможни вақти депортатсияам бошен, чизе ки боша набоша намегардонад таможни, иншаллоҳ мегзарен мерен. ва дар ҳолате ки мисол дамадед ва ё ки вунукова боша дар омаданда проверка документ кунанд, даниётона бинанд ки депортатсия, мумкин аст ки спецприём барам, баъдан через спецприём рӯй кунам. ассалому алейкум додар,
бачаи 17-сола худаш тоқа рафтан метавонад? Агар ай Россия ба Тоҷикистона дар назар дошта бошем, бале метавонад, вале ай Тоҷикистон омадан давернус дар корай. хоб амиқа савол бигем. боқи паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. худтона эҳтиёт кунем. миннатдорум. Ай ҳамат боше.